салом алайкум бародаро, чихе ки дар комментария нависен G7 сравнит кунед, лекин нанависен ки ба кадом телефон, ҳамира дар комментария бинависен. Мо албатта дар видеои нави мо ҳамира сравнит мекунем. Ҳози мо обзори Samsung Galaxy G7 2017. ҳоз дар бораи характеристикашон гап мезанем. Samsung Galaxy G7 16 ГБ, оперативкаш 3, экранаш 5,5 дюйм, 139 мм, Full HD, Super AMOLED. Камерашон пешонам актившонам 13 мегапиксел. Ду сим карта, якта флеш карта, отпечатка пальцев дорам. Дуос ду сим картага. Ҳозир мо телефона хича мебинем, овозша месанҷем, камераша месанҷем, дар бозӣ кор карданаша месанҷем. Бозии PUBG мо телефонда пафта мебинем чӣ хел кор мекунад, лекин ки ҳаму ошибка гуфт мо ҳамин кора накардем. Ҳозир мо ин телефонда мехоҳем бисанҷем, ҳаракат мекунем ки дар ҳамин телефон ҳамун бозиро бинем мечаспад намечаспад. Бозии PUBG даваи телефонҳо скачот кардем, ошибка гуфт. Ҳозир инаида мемонем ҳамуро установка мекунем ки агар ида ошибка нага мебинем, агар ошибка гуфт магарам ки мо навоша скачот кунем айплейман. Ҳозир ки агар мо ҳамида ҳамун бозиро санҷида натонистем, видеои дигар на телефонода ҳамуро ҳаракат мекунем бисанҷем. Хай рафтем, ҳозир телефона хича мебинем. Samsung Galaxy G7 2017 8GB, 1,6 ГГц, 3600 мач. Батарейкаш телефон худаш Очень Samsung Galaxy G7 1400-1500 сомон нархша. خب قفاش متاسکی آهنی آواز مسنجر Возьму канал бародарои азиз, ҳозир ҳамин телефона дар пеш мадем мондагем, бозии PUBG скача шудеста, лекин ки мо ҳамун шубеда мекунем зарядашам мурдаста қарибки. Дар видеои нави мо ҳамун PUBG бозиро установка мекунем, чӯша настройкаша полни соз мекунем, бозӣ мекунем худохоҳ. Лекин бинависем ки комментарияда кадом телефон кати сравнит кунем ҳамун телефони G7 2017-ра. Видеои дигада бозӣ бо айса характеристикашон ҳамаша яълам гуфта мегзарем. Лайк монем, подписатсия кунем то видеои дигаре. ҳатман дар таи видео бинависем ба кадом телефон сравнит кунем.